شومی ҳамагӣ бахайр, дӯстони азиз. Як бародари мо дар бораи донишгоҳи Туркия аз мо маълумот пурсидааст. Шояд ки нависаи ин бародарро нодида мондем, каме дер ҷавоб дода истодаем. Хуб, бародари азиз, агар ки шумо ягон касро ба донишгоҳҳои Стамбул, фарқ надорад Стамбул аст ё дигар шаҳрҳои Туркия дохил кардан ки бошед, рости гап дар ин бора ман маълумоти кам дорам, аз ҳамин хотир ҷавоб дода натавонистам. Маълумоти кам дорам, нархҳои аниқашро намедонам. Рости гап кадом донишгоҳ, кадом ихтисос чӣ қадар нарх меистад шартномааш, рости гап намедонам. Аммо ба шумо як хабари хуш дорам ки ҳамин моҳ аз моҳи январ то байни моҳи феврал як намуд ба монанди грин картае ки ба Америка меравед, ин ҳам ба монанди ҳамин грант аст. Грант яъне стипендиальни программа барои донишгоҳҳои Туркия, барои дохил шудан ба донишгоҳҳои Туркия. Ҳамин намуди программа аст. Бародари азиз, аз Google ё Yandex фарқ надорад, дар бораи ҳамин каме маълумот гиред. Шумо бояд ҳамун анкетаи лозимаро пур кунед. Агар ки дар инҷо шанси бурд карданатон бисёр аст. Назар ба он ки грин картаву дигар чизо аст, дар инҷо шанси бурд кардан бисёр аст. Аз ҳамин хотир бародари азиз, як бор ҳаракат карда бинед, то ин ки ба ҳамин программаи стипендиални программа ба русӣ мегӯянд, ба туркӣ номаш Туркия бурслары. Туркия бурслары қариб ки ҳама ба ҳамин тавассути ҳамин программа дохил мешаванд ба донишгоҳҳои Туркия. Хуб, бародари азиз, фарқ надорад ки дар Стамбул мехонад, дар дигар ҷо, ҳамааш мақоми ҳамааш як аст ба фикри ман. Чунки бисёре аз бародарҳои тоҷикро ҳам дидам ки ҳатто буданд дар райони, яъне дар вилояти Бурса мехонанд. Бурса боз ҳастанд дар Анталия, дар Анқара. Фарқ надорад бародари азиз. Ҳамин программаи Туркия бурслары, Туркия бурслары нуқта тире, ба ҳамин программа даромада анкетаи лозимаро пур кунед. Агар ки боз Instagram ё ягон чӣ бошад, дар ҳамунҷо боз сайтҳо ҳастанд, агентствоҳо ҳастанд ки дар ивази маблағ ба шумо анкетаатонро пур карда медиҳанд. Ин ҳам ба монанди ҳамун лотареяи грин карта аст, аммо шанси бурд кардан дар ин хело зиёд аст. Боз тарафи хуби ин программа ҳамин аст ки билет туда обратно аз ҳисоби ҳамон программа, аз ҳисоби давлат боз ба ҷои хоб таъмин карда мешавад. Боз агар ки баҳое ки аттестат дорад хуб бошад, боз дар давоми хониш худро нишон дода тавонад, стипендияи хеле хуб гирифта метавонад. ҳам билети туда обратно, яъне рафту омадро пардохт мекунанд, бо ҷои хоб таъмин мекунанд. 4 сол вобаста аз ихтисосот, 4 сол аст, 5 сол аст, аз тарафи давлат, пурра аз тарафи давлат хононда мешавад. бародари азиз, як бор ҳаминро ҳаракат карда бинед. дӯстони азиз, ҳар касе ки завқ дорад, марҳамат, Туркия бурслари нуқта тире. ман дар бораи донишгоҳҳо, махсусан дар бораи ҳамин донишгоҳ гуфта наметавонам, чунки маълумотам кам аст. ҳамин хабарро ба шумо расонда метавонам ки ин як шанси хуб аст барои ба Туркия, ба донишгоҳи Туркия дохил шудан. Хуб, бародарои азиз, дӯстони азиз, ташаккури зиёд. Агар ки боз ягон саволҳо шуд, дар комментарий нависед, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем.